салом дӯстон, дар таърихи дастаи Барселона мутахассисони кор мекарданд ки номи худро ба некӣ ва ё ба бадӣ монданд. баъзеҳо бо лаби хандони дигареро бо қаҳру ғазаб ба хотир меоранд. барои мисол Роналд Куманро ҳамчун собиқ бозингари дастаи Барселона ҳама мухлисони ин тим ҳурмату эҳтиром мекунанд, аммо ҳамчун мураббӣ мехоҳанд ҳарчи зудтар ӯро фаромӯш кунанд. Хосеп Гвардиола бошад ҳам бозингар ва ҳам сармураббии беҳтарини даста ба ёдҳо мерасад. хави яке аз нимҳиматгарони беҳтарин дар таърихи дастаи Барса аст. ӯ ҳамчун мураббӣ чӣ гуна дар хотираҳо нақш мебандад? Ин суолест беҷавоб. То ҳол ӯро ҳамчун мутахассиси пухта гуфтан забон паҳлӯ намегардад. яке аз он нафароне ки баъси сармураббии дастаи Барселона дар таърихи ин тим номашро бо ҳарфҳои заррин сабт кард, ин албатта Луис Энрике мебошад. ана ҳамин мутахассис метавонад ба Барса баргардад. мо имрӯз дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. дӯстон, топ чемпионатҳо давом дорад ва моро дар миёнаи ҳафта топ рақобатҳо интизор аст. Челси ба меҳмонӣ Брентфорд меравад. Ливерпул дар Энфилд Вестхеми дар кризис бударо пешвоз мегирад. дар бозии давр моро рақобати Манчестер Юнайтед ва Тоттенхэм интизор аст. оё Тенхаг метавонад Контеро шикаст диҳад? тамошои ин бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. бори охир Барселона соли 2015 Лигаи Чемпионҳоро гирифта буд ва маз Энрике дастаи каталониро ба ин натиҷа расонд. пас аз соли 2018 бо танаффусҳо Энрике дар мунтахаби Испания ба ҳайси сармураббӣ кору фаъолият дорад. ӯ дастаи мазкурро ҷавон кард. насли пешинаи бозингарон дигар даъват нашуда, Энрике ба ҷаҳониён ҷавонони бомаҳоратро ошно кард. аллакай маълум аст ки пас аз ҷоми ҷаҳони Қатар Луис Энрике аз вазифа меравад. ӯ қаблан дар ин бора ишора кард ва ҳеҷ кас ӯро аз андешааш гардонда наметавонад. аз ин лиёз бо наздик шудани ҷоми ҷаҳон хабарҳои вазифаи нави кӯҳнаи ӯ ҳам ба гӯш меоянд. гап сари он меравад ки дар дастаи Барселона оҳиста-оҳиста ба қувва ва нерӯи хави шубҳа пайдо мекунанд. ба ояндаи некудурахшони Барселона зери роҳбарии хави шахсони бовармекардагӣ дар роҳбарият ҳам кам шуда истодаанд. аз ин сабаб мишмишҳое ҳастанд ки Луис Энрике мунтахаби Испанияро ба дастаи Барселона иваз мекунад. новобаста ба натиҷаи фурияи сурх дар мундиал мутахассиси испанӣ аз вазифа меравад ва ҷои кори нави ӯ метавонад собиқ дастааш Барселона шавад. гап аст ки Лапорта ба маҳорати Луис Энрике 100% боварӣ дорад ва маҳз ӯ қодир аст ки Барселонаро ба қуллаҳои баландтарин расонад. ӯ аллакай як маротиба аз уҳдаи ин вазифа баромад. бори дуввум ҳам бо чунин ҳайат Энрике метавонад ҳокимиятро дар Ла Лига гирад. Родриго де Паул нимҳиматгари аргентинӣ дар дастаи Атлетико ҷояшро ба пуррагӣ пайдо карда наметавонад. ё ин бозингар ба системаи Симеоне туғрӣ намегирад ва ё чемпионати нав барои ӯ мутобиқ наомад. ӯ дар Удинезе яке аз беҳтарин нимҳиматгарон буд. бинед ки дар чунин дастаи миёнаҳол нимҳиматгари аргентинӣ тавонист томи Италияро ҷунбонад, вале дар Испания Родриго ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта истодааст. аслан Симеоне дилхоҳ бозингарро дер ё зуд ба системааш мутобиқ мегардонад ва боварӣ аст ки де Паул оҳиста-оҳиста ба низоми бозии Элчоло унс мегирад. аммо гапи матраҳ он аст ки айни ҳол аз Италия ду дастаи номдор мехоҳанд бо пули нағз нимҳиматгари 28-соларо ба сафашон ҷалб кунанд. инҳо дастаи Ювентус ва Милан ба ҳисоб мераванд. Ювентус пеш аз Атлетико ба суроғи де Паул рафта буд, аммо нархи гуфтаи Удинезе туриниҳоро тарсонд. Атлетико бошад ҳатто савдо накарда дарҳол Родриго де Паулро харид. Милан бошад нав ба ин футболбоз мароғ зоҳир карда истодааст. дар маркази расонириҳо тобистони соли ҷорӣ мехостанд Ренату Санчезро оранд, вале бозингари португалӣ дастаи ПСЖро интихоб кард. акнун таваҷҷӯҳ ба нимҳиматгари аргентинӣ бештар мешавад. ӯ соли 2021 аз Удинезе ба Атлетико Мадрид трансфер кард. он вақт ин трансферро яке аз беҳтаринҳо дар Ла Лига мегуфтанд. нимҳиматгари 28-сола бо мадридиё то тобистони соли 2026 шартномаи ҳамкорӣ дорад. маънояш ҳамин ки барои ҷалби ӯ дастаҳои дигар бояд ба хазинаи Атлетико маблағи калонро пардохт кунад. дар мавсими ҷорӣ де Паул дар чемпионати Испания 1 гол зада, ҳамчун 1 ассист ба номаш сабт кардааст. тобистони сипаришуда яке аз мавзӯи асосӣ он буд ки Роналдо метавонад корномаи худро дар дастаи Атлетико идома диҳад. гуфта мешуд ки Симеоне бисёр мехоҳад амалгари 37-солаи португалиро дар сафи мадридиё бинад ва ҳатто шахсан ҳам бо ӯ суҳбат намудааст. акнун ҷузъиётҳои зиёди ин суҳбат маълум шудаанд. аз ҳама далели асосӣ он аст ки ягон хел суҳбат байни Роналдо ва Симеоне сурат нагирифтааст. ба ин масъала сармураббии дастаи Атлетико Мадрид Диего Симеоне равшаниҳо андохт.
ман бо Криштиану ягон бор дар мавриди гузариши ӯ ба Атлетико суҳбат накардам. Ягон дақиқа. Ҳамон хеле ки ман худамро сармураббии дастаи Реал Мадрид намебинам, ҳамон тавр Роналдуро дар Атлетико тасаввур кардан наметавонам. Ишора намудааст мутахассиси аргентинӣ. Аз ин гуфтаҳо бармеояд ки тобистони соли ҷорӣ дар бораи Роналдо ва гузаришҳои ӯ хабарҳои бардурӯғ хеле зиёд чоп мешуданд. Тавре маълум шуд Атлетико ва Роналдо ягон маротиба бо ҳам дар тамос набуданд. Шояд дар оянда чандин дастаи дигаре ҳам пайдо шаванд ки иртибот бо Криштианоро рад мекунанд. Акнун маънои гапҳои Роналдо ки гуфта буд, бисёр хабарҳо дар бораи ман бофта ва дурӯғ ҳастанд, рӯи об мебароянд. Дар ҳақиқат Криштиано тобистон мехост то ба дастаи иштирокчии Лигаи Чемпионҳо равад. Бо эҳтимоли зиёд шумораи дастҳое ки гӯё ҳамлагари 37 соларо рад кардан ба 4 зарб зада шуданд. Гап аст ки роҳбарияти дастаи Астон Вилла аз кору фаъолияти Стивен Джерард дар мавсими ҷорӣ розӣ нестанд. Метавон онҳоро дарк кард. Аслан ба шаҳри Бирмингем футболбозони хуб оварда шуданд. Маълум аст ки аз онҳо натиҷа талаб карда мешавад, вале афсӯс ки натиҷа якбора ба даст нахоҳад омад. Ва аммо футболи муосир ҳамин аст ки бояд дарҳол дастовардҳои хуб дошта бошӣ, вагарна дарҳол аз вазифат мемонӣ. Аҷоибии кор дар он аст ки ба ҷои Джерард бояд Маурисио Почеттино ба дастаи Астон Вилла биёяд. Гуфта мешавад ки мутахассиси аргентинӣ зид нест ки ба Премер-лигаи Англия баргардад. Ин фаҳмо аст, аммо кӣ гуфтааст ки ӯ барои кор дар дастаи Астон Вилла розигиашро медиҳад? Баъд аз Тоттенхэм ва ПСЖ қабул кардани ин даста барои карьераи Почеттино қадаме баъқиб менамояд. Албатта буданд ҳолатҳое ки ҷоизадорони Лигаи Чемпионҳо ҳатто ба чемпионшип мерафтанду он ҷо дастаҳоро тамрин медоданд. Барои мисол Рафаэл Бенитес дар Ньюкасл, аммо ӯ аллакай ба нафақаи худ наздик буд ва ба дилхоҳ пазмон шуд. Почеттино дар айни ёшии худ аст. ӯ чанд сол метавонад корро дар дастаҳои бузургтар интизор шавад ва дар ниҳояти кор ягон клубе бо пешниҳоди хуб ба ӯ мебарояд. Метавонад худи Тоттенхэм бошад. Айни ҳол қиссаи лондониҳо бо Конте хуб ҷараён дорад, аммо бо Антонио чунин қиссаҳо дер давом намекунанд. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.